салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мегӯяд. оғоз мекунем. як ба истилоҳ диҷеи машҳури аргентиниро мухлисони футбол барои гирифтор кардани Лионел Месси ба коронавирус гунаҳгор карданд ва ҳатто таҳдид ба куштан намуданд. ин дар ҳолест ки Лео Месси ҳангоми пешвозгирӣ аз соли нав ба чандин марказҳои дилхушӣ гузар намуд ва дар яке аз клубҳои шабона диҷеи машҳури аргентинӣ Фер Паласио баромад дошт ки шахсони он ҷо иштирок дошта аз мушоҳидаҳои худ гуфтанд ки Месси бо Фер Паласио аз наздик бо ҳам муддати чанд дақиқа гуфтугӯ доштанд. аз ин сабаб мухлисон Паласиоро гунаҳгори асосӣ барои гирифтор шудани Месси ба коронавирус мехонанд. ӯ баъдан дар твиттер изҳорот ҳам дод ки ҳоло ман яке аз трендҳои асосии ҳафтаи охир дар шабакаи твиттер мебошам, чун Лионел Месси ба COVID-19 гирифтор шудааст. мардум ин корро ба ман бор мекунанд ва гӯё ки ман Мессиро сироят карда бошам. ҳатто маро қотил эълон карданд, ба ман паёмакҳои таҳдидомез менавиштанд ва ҳатто ба куштани ман азм карданд. ман ин бегоҳ ба Уругвай меравам ва пеш аз сафар аз рӯи қоида маро аз санҷишо худ тести коронавирус гузарониданд. ман ковид нестам, гуфтааст Фер Паласио. ин диҷей гумон кард ки мо мухлисон ба қавле кундаи қоқем. бо истифода аз номи Месси худро ба истилоҳи реклама кард. тамом. мисле ки дар Фаронса ситораҳои дастаи ПСЖ бозигарони рақами 1 ё худ беҳтаринҳои чемпионати Фаронса нестанд. онҳо миёни мову шумо шӯҳрат доранд, вале дар Фаронса дар номинатсияи беҳтаринҳо номи онҳо дар садри рӯйхат нест. пойгоҳи хабарии Get French Football News рӯйхати топ 100 бозигарони беҳтарини Лигаи 1 Фаронсаро дар соли 2021 расонаӣ кард ки он ҷо бозигари рақами 1 футболбози дастаи Ланс Секо Фофана интихоб шудааст. аз бозигарони ПСЖ дар мавқеи дуюми 10-гона исми Килиан Мбаппе ва дар мавқеи чорум бошад номи Лионел Месси навишта шудааст. мавқеи сеюми 10-гонаро бошад бозигари машҳури дастаи Лион Лукас Пакета ишғол намудааст. бозигари рустабори дастаи Монако Александр Головин ки доим дар расонаҳои русӣ таърифу тавсифи аз ҳад зиёд мешавад, ҳатто дар 100-гона номашро пайдо кардан номумкин аст. ва Неймари ба қавле воима ҳамакнун бозигари рақами 24 Лигаи 1 Фаронса аст. акнун корро бинед ки нархи бозигари рақами 1 бо фарзияи пойгоҳи мазкур Секо Фофанаро Трансфермаркет 18 миллион евро арзёбӣ кардааст. Килиан Мбаппе ки дар беҳтарин будан баъди ӯ меистад 180 миллион евро нархгузорӣ шудааст. адолат наҷӯед. баъзан ҳамин хел мешавад ки мо масалан Манчестер Юнайтедро беҳтарин даста мегӯем, вале Вулверхэмптони назарногир аз он ҳам беҳтар ба назар мерасад. як футболбози дастаи Норвич қурбонии иноватинаи роҳзанҳо шуд ва қариб буд ки онҳо ба ҷонаш хатар эҷод намоянд. яке аз нишонаҳои боқигузоштаи COVID-19 ин бар зиёд шудани ҳолатҳои дуздӣ мебошад. инро оморҳо исбот мекунанд. дӯстҳо ҳам медонанд ки куҷову киро ғорат намоянд. масалан аз хонаи Фирдавси Хурсанд аз ҳама чизи қимат фақат шояд чангкашак дуздида шавад, аммо аз хонаи футболбозе ки ҳафтаи пасти паст 5000 евро кор мекунад, зиёд чизҳоро ба яғмову яғно бурда мешавад. Матиас Норман ки ҳоли ҳозир дар дастаи Норвич ба тариқи иҷора фаъолият мебарад, дар саҳифаи инстаграмаш аз ғорат шудани дороиҳояш хабар дод. гуфта мешавад ки шахсони номаълум тирезаи қафои автомашинаи тамғаи Мерседес Гелендвагени футболбозро шикаста аз дохили он ҷузвдони ҳуҷҷатҳо ва чанд чизҳои лозимиро дуздиданд. ҳоло мақомоти полис вобаста ба ин мавзӯъ ягон изҳороте надодаанд ва футболбоз ҳам аз он ки ба ҷонаш ҳеҷ хатаре нарасидааст, ин мавзӯъро ҷиддӣ нагирифтааст. Матиас Норман аз дастаи Ростов имсол тариқи иҷора ба дастаи Норвич рафт. чанде пеш хабарҳо доир ба ғорат шудани дороиҳои футболбози Манчестер Сити Жоау Кансело пайдо шуда буд. ҳоло хонаҳои футболбозони машҳур мавриди ғорат қарор гирифтан мавзӯи доғе шудааст ва гумонам ягона роҳе ки пеши инро гирифтан мешавад, ин кам кардани маоши футболбозон аст. баъзеҳош аз президентҳои мамлакатҳои абарқудрат зиёд даромад доранд. Суперлигаро ёд доред? бечора тавлид нашуда куштандаш. акнун соҳибони футбол барои аз нав тавлид ёфтани он
азм карданд. рӯзи гузашта раҳбарони дастаҳои реал мадрид, барселона ва ювентус барои аз нав сохтани суперлига сари як миз ҷамъ омаданд ва барои ин лоиҳаро ҷорӣ кардан дар соли 2022 машварату маслиҳатҳо карданд. инро пойгоҳи хабарии иқтисодии Financial Times расонае кард. гуфта мешавад ки Флорентино Перес, Андреа Анели ва Жоан Лапорта ҳоло ҳам ба амалишавии ин лоиҳа боварӣ доранд ва нақшаҳои навро дар ин маврид мекашанд. онҳо ҳатто ба ин бовар доранд ки новобаста аз ҳамроҳшавии дастаҳои дигар онҳо ҳатман дар ин сол суперлигаро фаъол мегардонанд. боз иттилоъои дигар пайдо шуд ки новобаста аз даъвои ниҳодҳои дигар суди футболи аврупоӣ наметавонад зидди сохтани ин лоиҳа барояд. акнун фаҳмидед ки чаро маҳз ин се даста дар трансфери тобистона хоҳиши харидорӣ кардани футболбозони машҳурро доранд. футболбозони машҳуру дастаҳои машҳур дигар ҷо ки кӯч бастанд, дигарҳош оҳиста оҳиста аз паси зӯрҳо мераванд. вақте мард аз худ боварии зиёд дорад, зӯрӣ ҳамин аст дигар. ҳоло Манчестер Сити аз дастаи баъди худ 10 хол дар ҷадвали Премер-лигаи Англия пеш аст ва боварии комилам дорад ки ӯ аллакай чемпион аст ва хостори он аст ки ҳоли ҳозир ҷоми чемпиониро ба ӯ диҳанд. ва дигар бо ин бозиҳои пучу холии дастаҳои Ливерпул, Челси, Манчестер Юнайтеду дигарҳо сари ӯро гаранг накунанд. Гвардиола дар нишасти матбуотии охираш ҳамаро ҳайрон сохт. ӯ гуфтааст ки дигар дар ин чемпионат ман барои худ дастаи рақобатпазир намеёбам. ӯ ҳамчунин гуфтааст ки ҷоизаро ҳозир ба ман диҳед, ҷоизаро диҳед ва мо барои рухсатӣ ба Малдив меравем, аммо ин корро намекунед. дақиқ намедонам ки барои мо чанд холи дигар лозим аст, вале бозиҳо ҳамоно идома доранд, лекин моро тақвими мушкиле дар пеш аст. мо ҳамагӣ 5 рӯзи дигар вақт дорем ки барои мусобиқаи ҷоми Англия тайёрӣ бубинем ва баъд ҳамин қадар рӯзи дигар барои бо Челси рӯбарӯ шудан. инам дар ҳошияи осебҳои зиёд доштани футболбозон аст, гуфтааст Пеп Гвардиола. ба ҷаноби Гвардиола гуфтанӣ ҳам ҳастем ки Премер-лигаи Англия моли шумо аст ва то зиндаед шояд дигар касе онро аз шумо нагирад, вале Лигаи чемпионҳо моли Ливерпулу Челсиву ҳаминҳо аст. шумо бояд кам тараки дигар машқ кунед. Эрлинг Ҳоланд, ситораи тозамашҳури олами футбол, ба обуначиҳояш дар Инстаграм ҷавоб дод ки соли 2022 ба кадом дастаи аврупоӣ меравад. Ҳоланд ба хотири ҷашнгирӣ аз соли нави мелодӣ ба Испания рафт ва дар шаҳри Марбелия, ки асалан онҷоро минтақаи дилхушиву истироҳатӣ ном мебаранд, аксҳои нав аз ҷараёни истироҳаташ ба Инстаграм ворид сохт ки мухлисон дарҳол ба ӯ аз фаъолияти ояндааш пурсон шуданд. Эрлинг Ҳоланд, ки то ҳол дар мавриди ояндааш ба журналистону мухлисон чизе намегуфт, ҳамакнун намедонам аз ғояти сархушии зиёд дар соли нав буд ё воқеан нақшаҳои наздик ки ба мухлисон ҷавоб дод. оянда ман ин ҷо бозӣ мекунам, дар Испания, вале ӯ дақиқ нагуфт ки дар кадом даста, чун ҳамагон медонанд ки барои бадастории футболбоз ҳам Реал кӯшиш дорад ва ҳам Барселона. билохира норвегӣ моли кӣ мешавад номаълум. ҳоло ин ҷавоби футболбозро аз расонаҳои Медиасет сар карда то АС расонаӣ намуданд. ин тобистон бозори трансферӣ боз ҳам гармтар хоҳад шуд. Реалу Барселона аз беҷоизагӣ ки безор шуданд, баъд ҳамин хел мешавад. ёд доред чанд вақт пеш мо дар мавриди 7000-умин голи дастаи Арсенал дар Премер-лигаи Англия ҳарф зада будем. ин даста дар бисёрголӣ аз аввали пайдоиши чемпионати Англия мақоми сеюмро мегирад. танҳо Ливерпул ва Эвертон бо тафовути чанд гол аз дастаи Арсенал пеш ҳастанд. хулас дастаи Арсенал бо он ки яке аз серголтарин дастаи Англия аст, ҳамчунин дар нишондоди дигар низ 2 рӯз пеш антирекорд гузошт. дар бозӣ муқобили Манчестер Сити ки он ҷо Арсенал бо ҳисоби 2-1 шикаст хӯрд, бозигари ин даста Габриэл дос Сантос дар дақиқаи 59 корти сурх гирифт ва аз бозӣ бадар шуд. ин корти сурх дар таърихи фаъолияти Арсенал дар Премер-лигаи Англия 100-умин корти сурх ба ҳисоб меравад ки дар миёни дастаҳои англисӣ ҳамакнун ин даста сартоз аст. ҳеҷ дастаи англисӣ дигар дар чемпионати дохилӣ ба ин шумора корти сурх надорад. аз ин бармеояд ки дастаи Арсенал дар майдон аз дигарон дида бештар ба қоидавайронкунӣ даст мезанад. бечора Арсенал солҳои охир ҳамин қадар аз беҷоизагӣ азият мекашад ки ҳатто дар корти сурхдорӣ пештоз буданро ҳадди аққал медонад. бояд дар чизе рақами 1 бошӣ ку. 7 туби тиллоӣ шояд ин нуқтаи ниҳоии кулли мақсадҳои Лионел Месси буд. акнун ӯ эҳтимол соли 2023 ба амрико кӯчад. дастаи Интер Майами ки ба собиқ футболбози дастони англис Дэвид Бекхэм мутааллиқ аст, ба аргентинӣ пешниҳоди гузариш ба дастаи худро кардааст. хабари мазкурро шояд шумо танҳо як хабари навбатӣ дар бораи Месси гумон кунед, вале бояд қайд кард ки Лионел аллакай дар Майами барои худ хона харидааст.
яъне инҷо танҳо як овоза не, балки эҳтимоли бузурги ба ҳақиқат табдил ёфтани он ҳам ҳаст. Шумо чӣ фикр доред? Лео ҳам дар охири корномааш ба МЛС меравад? Ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.